сураи Лайл яъне шаб дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст ва аз 21 оят иборат аст. Бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Валлайли иза яғша. Аллоҳ савганд ёд мекунад ба шаб, ҳангоме ки торикии он ҳама ҷоро мепӯшад. ваннаҳари иза таҷалла. ва савганд ба рӯз, он гоҳ ки равшан шавад. وما خلق الذكر والأنثى. ва савганд ба он ки марду занро биёфарид. إن سعيكم لشتى. бегумон кӯшишу амалҳои шумо гуногун аст, яъне бархе аз шумо барои дунё амал мекунад ва бархе барои охират. فأما من أعطى واتقى. аммо касоне ки аз молаш бахшид ва парҳезгорӣ кард وصدق بالحسنى. ва оинаи некро, калимаи таййибаро тасдиқ кард. فسنيسره لليسرى. пас ба зудӣ роҳи расидан ба осоишро барояш осон мегардонем, яъне роҳи хайр ва амал ба тоати хеш тавфиқ медиҳем. وأما من بخل واستغنى. аммо он касе ки бахиливу беэҳтиёҷӣ кард وكذب بالحسنى. ва ба калимаи таййиба имон наёвард, فسنيسره للعسرى. пас ба зудӣ роҳашро ба сӯи бадӣ ва душворӣ осон мегардонем, яъне барои дӯзах омода месозем. وما يغني عنه ماله إذا تردى. ва чун ҳалок гардад ва дар ҷаҳаннам фурӯ афтад, дороиаш ба ҳолаш фоидае намебахшад. إن علينا للهدى. ва бегумон нишон додани роҳ ба сӯи Аллоҳ ва ҷаннати ӯ бар дӯши мост. وإن لنا للآخرة والأولى. ва аз они мост ҳама мулки он ҷаҳону ин ҷаҳон. فأنذرتكم نارا تلظى. пас шуморо эй одамон аз оташе ки забона мезанад бим додем. لا يصلاها إلا الأشقى. ба он дохил намешавад ва намесӯзад магар бадбахттарини инсон. الذي كذب وتولى. ҳамон ки паёмбари Аллоҳ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро дурӯғ баровард ва аз имон овардан рӯй гардонид. وسيجنبها الأتقى. ва парҳезгортарини мардум аз он оташе ки шӯъла мезанад дур дошта хоҳад шуд. الذي يؤتي ماله يتزكى. касе ки моли худро медиҳад то хиштанро покиза бидорад. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. ва ҳеҷ касеро назди ӯ ҳақиқӣ неъмате нест, то бихоҳад ба ин васила ба ӯ ҷазо дода шавад, яъне хайре ки ӯ мекунад ва хайре ки дигарон мекунанд баробар нест, зеро ӯ дар ивази неъмат ба ҷуз ризояти Парвардигор чизе намехоҳад. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. ғайри ҷустани хушнудии Парвардигори баландмартабаи худ. ولسوف يرضى. ва ба зудӣ дар ҷаннат хушнуд хоҳад шуд.